расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 килограмми ACA байни варзигари тоҷик Азам Ғаффоров бо рекорди 13.3 ва варзигар аз Русия Азамат Пушуков бо рекорди 12.2 рӯзи 23 декабр дар Москва дар турнири калони ACA 150. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонанд ки ба кӣ муроҷиат кунанд, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. ҷангвари нави UFC гӯштингири машҳури амрикоӣ Бон Никал мегӯяд ки Ҳамза Чимаев аз ӯ метарсад ва барои ҳамин ба ӯ ҷавоб намедиҳад. ман омодаам ки худи ҳозир бо ӯ муҳориба гузаронам. ӯ дар сатҳи ман нест. ҳамзат ҳатто оиди ман гап намезанад, кӯшиш намекунад ки маро пас занад. ӯ умуман дар визовҳои ман ҷавоб намедиҳад. ман 1,85 сантиметр қад дорам. а вазни ман худи ҳозир боша 93 килограмм аст. аммо вазни кории ман 84 килограмм аст. ва бале, ман ин муҳорибаро хеле сахт гузаронидан мехоҳам. албатта ки Ҳамзат дар ММА аз ман дида зиёдтар баромад мекунад. дар рейтинг аз ман дида болотар аст. аммо бе ягон шубҳа ман боварӣ дорам ки дар як вақти муайян мо бо ӯ вомехӯрем, гуфтааст Никал. хотиррасон мекунем ки Бон Никал дар Dana Contender Series ғолиб шуда соҳиби шартнома бо UFC шуд ва дарҳол ба Ҳамзат Чимаев визов дод. Бон Никал ҳоло дар UFC баромад кардагӣ нест, а рекорди касбии ӯ боша 3-0 аст. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер оиди муҳорибааш зидди Дастин Порье фикрашро баён кард. ман зуд оғоз кардани муҳориба ва зуд ба рақиб фишор карда ҳамла карданро дӯст медорам. баъд шояд ки ман каме ором мешавам, аммо ман аниқ дар ин муҳориба мисли ҳамавақта ҳамаи корро зуд оғоз мекунам. Дастин ҷангвари пуртаҷриба ва хеле ҳушёр аст ва ӯ кам хатогӣ мекунад. аз ҳамин сабаб хатогиҳои ӯро ёфта ва истифода бурдан кори осон нест. аммо ман ният дорам ки ин муҳорибаро зуд оғоз кунам, зуд ба ӯ ҳамла кунам ва зуд ба чеҳраи ӯ зарбаи худро расонда фаҳмонам ки дар ин муҳориба ман ғолиб мешавам. ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки дар ин муҳориба ман ғалабаи фавран ба даст меорам, гуфтааст Чендлер. дӯстон, бояд гуфт ки байни ин ду ҷангвар муноқиша ва бадбинӣ аст ва ман фикр мекунам ки мо шуморо ҳам пресс-конференсия, ҳам муҳорибаи рӯбарӯ ва ҳам муҳорибаи хеле дурахшон интизор аст. ногуфта намонад ки аллакай имшаб, аниқтара шаби 9 ба 10 ноябр аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе пресс-конференсияи турнири UFC 281 баргузор мегардад ки дар он 10 ҷангвар иштирок мекунанд. Исраил Адесanya Алекс Перейра, Карла Эспарза Жан Вейли, Дастин Порье Майкл Чендлер, Фрэнки Эдгар Крис Кутерес, Дэн Хукер ва Клаудио Пуэлес. ҳамчунин баъди пресс-конференсия аввалин муҳорибаи рӯбарӯи ин иштирокчиён хоҳад шуд. ва дӯстон, биён дар ҳамин навор 3000 лайк ҷамъ мекунем ва мо пагоҳ ин пресс-конференсияро тарҷума карда пешкаши шумо мекунем. 3000 лайк дӯстон, рафтем. чемпиони вазни миёнаи UFC Исраил Адесanya боварӣ дорад ки муҳорибаи онҳо бо Алекс Перейра бо тариқи нокаут ба анҷом мерасад. дар ин муҳориба ман бо диққат ва каме эҳтиётона кор мекунам, чунки ин шахс ҳама корро мекунад то ин ки маро шикаст диҳад. ӯ аллакай як маротиба маро ба нокаут равон карда буд. ин чиз ҳақиқат аст. ман медонам ки дар гузашта ӯ маро ба нокаут равон карда буд ва ман ин чизро аллакай аз худ озод кардам. аммо Алекс бо қарори баровардаи доваро розӣ шуда наметонад ва ӯ ин чизро шунидан намехоҳад. аз ҳама чизи шавқовар дар муҳорибаи мо он аст ки ҳеҷ кас намедонад ки кадоме аз мо бо тариқи нокаут ғалаба ба даст меорад. ин аз ҳама чизи шавқовар дар муҳорибаи мост, гуфтааст Адесanya. хотиррасон мекунем ки турнири UFC 281 аллакай шаби 12 ба 13 ноябр баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи Исраил Адесanya ва Алекс Перейра хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.